ассалому алайкум дӯстон, хуш омадед ба шабакаи мо. дар навори имрӯза барои шумо тозатарин ва муҳимтарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММА омода кардем ва боварӣ дорем ки навор ба шумо писанд меояд. барои ҳамин наворро то охир тамошо кунед. мо бошад оғоз мекунем. доруҳое ки айни замон шумо дида истодаин доруҳои гиёҳии босифат аз ширкати шифофармо мебошад ки шумо имконият доред ки ҳамаи ин доруҳоро бо нархи арзон дастрас кунед. доруҳо барои хунукзадагӣ ва қавӣ кардани мардонагӣ, барои фарбе ва харобшавӣ, барои ришу мӯйсарбарорӣ, барои дарди дил, дарди мушакҳо ва ҳамчунин равғани сиёҳдона ки пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам гуфта буд ки ба ғайр аз марг ба ҳамаи дигар дардҳо даво мебахшад. худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг зада доруҳои даркории худро харидорӣ кунед ва ҳатман аз номи канали Паҳлавон гап занед. ҳамин гуна шумо ҳам доруҳои даркории худро ба даст меоред ва ҳам канали моро сахт дастгирӣ мекунед. инак дӯстон, чанд соат пеш маросими вазнкашӣ ва муҳорибаи рӯбарӯи иштирокчиёни турнири UFC 303 баргузор гардид ва ду ҷуфти муҳорибаи асосии турнир Алекс Перейра зидди Иржо Прохаска ва Брайан Артега зидди Диего Лопес охирон суханҳои худро пеш аз муҳориба гуфтанд ва мо ин суханҳои онҳоро тарҷума карда ҳозир пешкаши шумо мекунем. инак хонумон ва ҷанобон, ман бо Диего Лопес. Диего, ту дар UFC хеле зуд ва дурахшон ба боло баромадӣ ва пагоҳ ту имконияти беҳтарин дорӣ ки бо ҷангори машҳур Брайан Артега вохӯрӣ. фикрҳои худро оиди муҳориба баён кун ки ба фикри ту чӣ гуна мегузарад. пагоҳ шумо аз Диего Лопес шоу интизор шавед. ман тайёрам зидди касе ки набошад, кае ки набошад ва дар куҷое ки набошад муҳориба гузаронам. ман бо Брайан Артега. Брайан, аз дидани ту дар ҷангҳо шодум ва боз дар вазни сабук. барои чӣ ту ин корро кардӣ? ва оиди Диего Лопес ва оиди оне ки моро пагоҳ чӣ интизор аст, фикрҳои худро баён кун. пагоҳ шуморо ҷанг интизор аст. ин корро мекунем. чизе ки мо шунидан мехостем, барор ҷаноб. ман бо довталаб Иржи Прохаска хонумон ва ҷанобон. Иржи, барои ту ин имконияти беҳтарин барои реванш гирифтан аст аз шахсе ки чанд муддат пеш туро шикаст дода буд ва пеш аз ҷанг ту як чизи хеле шавқовар ба ёд овардӣ. ту гуфтӣ намехоҳӣ ки ӯ қувваи ҷодугаронро истифода барад. ту чиро дар назар доштӣ? ман ягон чизи бад оиди Алекс дар назар надоштум. ман танҳо мехоҳам ки муҳориба тоза бошад, бе ягон ҷодугарӣ, то ин ки ин баромади тоза бошад. бе ҷодугарӣ? бале, бе ҷодугарӣ. бигзор ки баромади мо беҳтарин дар сайёра дар вазни ним вазнинро муайян кунад. барор ҷаноб, ин чизро бесаброна дидан мехоҳем. ташаккур. ман бо чемпион хонумон ва ҷанобон. алекс, чанд муддат пеш ту бо ӯ ҷангида ӯро шикаст додӣ ва вақте ту мешунавӣ ки ӯ оиди ҷодугарӣ гап мезанад, фикрҳои ту дар ин бора чӣ гуна аст? чӣ гунае ки ман гуфтам ин муҳориба дар муддати кӯтоҳ аст, аммо ман тайёрам ва пагоҳ мо мебинем ки кадоме аз мо ҷисман ва рӯҳан хубтар тайёр аст. рафтем. бе ҷодугарӣ? мисли ҳамавақта бе ҷодугарӣ. ман тайёрам ба пеш. барор ҷаноб, чемпион хонумон ва ҷанобон. ногуфта намонад ки турнир аллакай ин шом, яъне шаби 29 ба 30 июн баргузор мегардад ва аз соати 1:00 ба вақти Москва ва 3:00 ба вақти душанбе оғоз мегардад. муҳорибаҳои асосии турнир бошад аз соати 5:00 ба вақти Москва ва 7:00 ба вақти душанбе оғоз мегардад. муҳорибаҳои асосии турнирро телеканали Матч ТВ нишон медиҳад. ҳамчунин мо дарҳол баъди анҷоми турнир муҳорибаҳои пурраи онҳоро дар телеграм канали худ мегузорем. барои ҳамин худи ҳозир даромада дар телеграм канали мо обуна шавед. ссилкаи телеграм дар описания ва дар якум комментария закрепид шуда. шаби гузашта чемпиони олимпӣ, чандкарата чемпиони ҷаҳон оид ба гӯштани озод Заурбек Сидаков, оиди ҷангуари тоҷик Мухаммад Наимов фикрҳои худро баён кард. муҳаммад дӯсти ман аст. ӯ ба Осетия назди мо меояд. инсони хеле хуб аст. ӯ хеле меҳнатдӯстдор аст ва вақте ки ӯ ба назди мо ба Осетия омад, ман ба ӯ назар кардам чӣ гуна ӯ тамрин мекунад ва вақте ки ӯ назди ман омад, ман ба ӯ гуфтам ки муҳаммад,
ту варзигари хубӣ, лекин ту варзигари касбӣ нестӣ ва ӯ то ҳозир ин чизро ба ман ёдрасон мекунад. Дар ҷанги охирони худ ӯ шикаст хӯрд. 3 моҳ барои як рақиб омода шуд, лекин баъд рақиби ӯро иваз карданд ва ӯ барои ин рақиб омода шуда натавонист. аммо дар ӯ баъзе лаҳзаҳо ҳастанд, ки ман фикр мекунам, ки ӯ ин чизҳоро ислоҳ мекунад ва боз ҳам хубтар бармегардад. ҳамаи чиз барои ӯ дар пеш аст, гуфтааст Сидаков. хотиррасон мекунам, ки Муҳаммад бояд ки зидди Мелсик Багдасарян меҷангид, аммо Мелсик осеб гирифт ва як ҳафта то муҳориба рақиби Муҳаммад Наимов Филиппе Лима шуд, ки дар сеюм раунд Муҳаммадро шикаст дод. лекин дӯстон, мо боварӣ дорем, ки Наимов бармегардад ва боз бо ғалабаҳои худ мо шуморо шод мегардонад. дар ҳамин ҷо дӯстон, навори мо ба анҷом мерасад. фикру ақидаҳоятонро нависед, ҳатман дар канали мо обуна шавед. то боздид, хонободу сарбаланд бошед.